Предъявите документы. Я только приехал. Я еще не сделал документы. Значит, документов нет. Одамон ин ҷо бисёр, ҳар кас бо дарди худ. Онҳо бо умед зиндаанд, бо умеди бозгашт ба назди модар ватан. Ҳама маблағи доштаамро аз дастам гирифтанд, ҳаққи падару модарам, нони фарзандонамро. Свободен. Но без документов больше не попадайся. Зиндагӣ идома дорад, дигар интихоб надорам. Хастаам шавам, аммо умедам ҳанӯз зинда аст. Салом, модарҷон. Ба падарам расонед, имрӯз маошамро мегирам, маблағ мефиристам. Барои зимистон либоси гарм харед. Брат, пожалуйста, дайте мою зарплату. Уже 2 месяца я не получаю деньги. Родители, жена и дети ждут. Мне нужно отправить им деньги, прошу вас. Денег нет. Еще раз увижу тебя здесь, депортирую навсегда.